дар бораи барномаи коргарони мавсимӣ беҳтараш аз манбаъҳои расмӣ маълумот гиред. Just Good Work як барномаи мобилии ройгон аст ки ба шумо дар бораи кор дар Британияи Кабир дар доираи барномаи коргарони мавсимӣ аз қабили ташкили сафар, раванди ҷалб ва ҳуқуқҳои шумо маълумот ва маслиҳат медиҳад. барои зеркашии барнома рамзи QR-ро дар экран истифода баред. агар ягон мушкилие дошта бошед, аввал ба роҳбарияти хоҷагӣ ва шуъбаи кадрҳои он муроҷиат намоед. агар онҳо кӯмак карда натавонанд, ба оператори худ муроҷиат кунед. дар кадом ҳолатҳо шумо бояд ба хоҷагӣ ё оператор муроҷиат кунед? агар шумо хоҳед ки маълумоти бештар дар бораи барномаи коргарони мавсимӣ гиред, агар шумо боварӣ дошта бошед ки шуморо дар рафти қабул ба барнома фиреб дода бошанд, агар шуморо маҷбур кунанд ки бе розигии шумо рухсатӣ гиред, агар ба шумо музди меҳнати камтар аз ҳадди аққали миллӣ дода шавад, агар шумо дар хоҷагӣ аз тарафи ҳамкорон ва ё роҳбаратон ба табъиз дучор шавед, агар шумо хоҳед ки ба хоҷагии дигар гузаред ва саволҳои дигаре ки шумо метавонед дошта бошед, ҳамеша кӯмак пурсед. агар шумо ба табъиз дучор шавед, таъқиб ва таҳқир метавонад дар шаклҳои гуногун пайдо шавад. масалан, агар ба шумо таҳдид карда шавад ки шартномаатонро қатъ кунед ё аз маошатон даст кашед, вақте ки шумо аз уҳдаи иҷрои вазифаи гузошташуда намебароед, агар шуморо ҳангоми иҷро накардани вазифаҳои гузошташуда таҳдиди ҷазо ё воқеан ҷазо медиҳанд. масалан, соатҳои кории шуморо кам мекунанд, ҳарчанде ки дар хоҷагӣ кор ҳаст. агар шуморо барои шикоят кардан муҷозот кунанд ё бо ҷазо таҳдид кунанд, агар касе қасдан шуморо таҳқир кунад ё таҳдид кунад. табъиз ё дискриминатсия вақте бо шумо ба сабаби миллат, нажод, ранг, ҷинс, забон, дин ё ҳар гуна хусусиятҳои дигар ба таври дигар муносибат мекунанд. табъиз метавонад шаклҳои гуногун гирад. масалан, агар ба сабаби мансубияти миллии шумо ба шумо соатҳои камтари корӣ диҳанд, агар бо сабаби ҷинси шумо маҷбур кунанд ки корҳои душвортарро иҷро кунед, агар шуморо бо хобгоҳи бадтар таъмин кунанд, чунки забони русиро намедонед, ба сабаби мансубияти диниятон дар муқоиса бо ҳамкоронатон нисбат ба шумо бо эҳтироми камтар муносибат кунанд. агар оператори барнома мушкилоти шуморо ҳал карда натавонад, созмонҳои дигаре ҳастанд ки метавонанд ба шумо кӯмак расонанд. онҳо ба шумо дар бораи ҳуқуқҳои шумо ба забони русӣ маслиҳат медиҳанд. агар шуморо ба кор маҷбур кунанд ё истисмор кунанд, шумо метавонед дар ин бора ба таври махфӣ ба нозилоти меҳнати Британияи Кабир GLAA тавассути занг задан ба рақами 0800 432 0804 ё боздид аз вебсайти онҳо хабар диҳед. агар шумо то ҳол ба дастгирии иловагӣ ниёз дошта бошед, шумо метавонед ба ин созмонҳо муроҷиат кунед. идораи ҳифзи меҳнати Британияи Кабир. агар шуморо ба кор маҷбур кунанд ё истисмор кунанд, шумо метавонед ба хати боварии ғуломии муосир ба таври махфӣ занг занед. барои маслиҳат оид ба ҳуқуқҳои худ дар ҷойи кор бо телефони боварии ACAS тамос гиред. агар шумо табъизро аз сар гузаронидед, шумо метавонед ба хадамоти машваратӣ ва дастгирии баробарӣ муроҷиат кунед. агар шуморо маҷбур кунанд ки зиёда аз 48 соат дар як ҳафта кор кунед, тавассути ин вебсайти ҳукумат шикояти расмӣ фиристед. агар шумо ё нафаре ки шумо медонед фикрҳои худкуширо аз сар гузаронад, бо мушкилоти солимии равонӣ мубориза баред, ё танҳо ба касе ниёз доред ки бо ӯ суҳбат кунед, дар хотир доред ки шумо танҳо нестед ва кӯмак дар он ҷост. шумо метавонед аз телефонҳои боварии ройгон ва махфии зерин дастгирӣ гиред. телефонҳои боварӣ ба забони англисӣ дастрасанд. ҳамаи маълумоти заруриро захира кунед, то ки дар вақти даркорӣ аз дастгирии оператор ё дигар созмонҳо истифода баред. бо ин барномаи роҳнамоии мо ба охир мерасад. мо ҳамаи модулҳои барномаи коргарони мавсимии Британияи Кабирро омӯхтем. умедворам ки шумо маълумоти кофӣ гирифтаед, то дар таъмини муҳоҷирати худ таҷрибаи мусбӣ дошта бошед. барои шумо барори кор мехоҳем.